хулиган беҳрӯз тампо. салому алайкум. чӣ хеле созӣ беҳрӯзҷон? саломатиёт хуб? зебонисо якум лайк. раҳмат ҷонум барои лайкот. хуш омаден дӯстони азиз. чо кади гулиҷон созӣ тинҷи? саломатиёт хуб? хубед созед? худора шагар соз. ассалому алайкум азизаҷон, хуш омадӣ. зебо салом мегам. ва алайкум ассалом. хуш омаден амакаса. дуюм лайк. раҳмат ҷонум барои лайкотон. алайкум салом. соз раҳмат худат сози соз. гаштам ҷода беҳрӯз. ту чӣ кор карда гаштӣ? кордаӣ? сабринаҷон силкам да меҳмон шав мегам. ман имрӯз як зана кишида хонума кунам. оилаи теҷаке дар Россия. ассалому алайкум. дуюм лайк. ва алайкум ассалом. оилаи теҷаке дар Россия, хуш омадӣ. сози тинҷи? саломатиё хуб? чорум лайк мега хулиган. раҳмат барои лайкотон. дӯстони азиз, ҳама каса хуш омаден. ҳо кор дар шиштам. нашихе корка. беҳрӯз созӣ мега клеш. блюда. салом ба ҳама. созен хубин ҳама каса. худора шагар соз. блюдаҷон худат сози тинҷи? саломатиё хуб? фарзандакот созан? бяпаҷон гудакозан. худора шагар соз. гаштем амҷода манижаҷон худат созӣ? пай тахмина экранча дар куҷо? иркача ховай ба фикрам да. раҳмат. соз шумо созен зебо мега. ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. закрепит кун силкама мега апаҷон гуфта беҳрӯз. хуш бошен ҳама каса. саломат бошӣ. оилаи теҷаке дар Россия. номат чиай? номта гуфта будӣ ва ёдам буромада меқатяйда ба фикрам. ям қадил магирифта кори динёгӣ намефора. нагу кора нагу. шукронаи худо созем апаҷон. худо ҳама вақт соз бошӣ блюдаҷон. чо кардӣ? блюда меҳмон шавин мега хулиган. ку и хулигана. силкаша закрепит кун. робия нурова. салом ба ҳама. созен хубен? шашум лайк. ва алайкум ассалом. робияҷон хуш омадӣ. сози тинҷи? саломатиё хубай? раҳмат ҷонум барои лайкот. беҳрӯз шумо чанд солаин? мега сабрина. хулиган мегӯм ҳар рӯз ҳами 1500 хотя бы тян фақат хоб кунам бишунам интернетда. хести ки хоб тоба кард. хеле боша мам 24 сана да хобам ҳечка пулам наметя. сабринаҷон як сол айта калон мега. ку гап занен духтаро чӣ ба хаб карден?
оилаи таҷики 81 шидимта мега. Хуш бошен апаҷон. Робиа гап зан хоҳарҷон. блюда майлаш хай дар паноҳи худо бошед дӯстон. Майли ки ҷон блюдаҷон хуш омадӣ биё ба тов хӯрда. Сабрина дилам ҳама хеле гуфт мега. шумо синну соли ман ай киҷо медонед мегам. раҳмат гап нест апаҷон. хуш омадӣ манҷаҷон омада бес. пешравиёт ха кито аймо хела хела пеш даеҷону. ҳар рӯз видеота тамошо мекунам, коммент мемонам. ҳами якум духтар чандсолаи мегам. ҳам қазиқ мешам ки чанд бугум намедонам. 17.5 бугу 17.5. зебонисо кулуч мега. ай кулуча чо мекунӣ? мама таҷики салом сози хуби қудоҷон чӣ ҳол дорӣ? худора шукр соз қудоҷон худо чӣ хеле созӣ? ман ҳамҷа гуфтам я эфир кунам. ман рафтам айноми ту салом гуфтам не ки ман даво обуна ҳастам ҷоно. ҳавая чум дар группамон бигирем пеш барем каналоша Робиаҷон канали группаи мо да намедиро духтаро дастгирид мекунам бо чӣ ҳол дорен аподу дар хубакен ҳама каса тинҷен худора шукр соз Робиаҷон сабри ҳама хел кунем мегим даҳона ҳуй када хоб кунем. раҳмат мебинам апаҷон. сладкий уголок 5 лайк. салом алейкум апаи зумрат созен тинҷен саломатитон хубай? раҳмат ҷонам барои лайкотон хуш омаден. ҷовид салом алейкум хуш омадӣ. қати силкаҳот сладкий уголок салом созен духтаро ҳама каса хубен? шукронаи алло соз апаҷонай шумо пурсем шумо чӣ хелен созен? силкая биёрам мега ваҳ ношугри ту бо канал кӣ шуди ахира? бози бемерам беам смсчао мабуд ҳам по охир 17 бугум яке мега ай ту калонам зиқ мешам. аз кор данисти қидоне кор да то рӯзи панҷшанбера хона даём айдуми документон мегардам айпага куча даём. беҳрӯз ма бовар кунед ай дили ростӣ пурсидам мега биги да группатон худо пеш баренша хоҳаракай амиҷа да касе подписчикотон камай духтаро биен духтарои хуб дорем мо да группа баъд хуштон мекунем ба шумоам ура дастгирӣ кунем мисол группа будагиҳо шумора касе да ина чӣ боша агар бигем. тахминҷон сози хоҳарҷон хуби саломатӣ соза шукронаи алло апаҷон соз силка биёр намонед охир соат кам мети апаҷонда кулуча тед мега духтаро занҳои хонашина ба кор даъват мекунем ҳамара мефаҳмонам биёен кор кунем қатима қидоҷон ҳамон вақт ман гуфтӣ ки мара биё мада чиша фаберлик да кор дорем не гуфтам ина бо кор даромадам диди ай қудом қафо намонам гуфта кор даромадам группа чӣ хел медароӣ группа дар ҳоли ман дар таи комментарият номерома мемонам Робиаҷон баъд чикм последний видеота баъди эфир мерам номерома мемонам баъд ма дар навис ман тура қуш мекунам. сабрин 22 сола ма қандулак бо нагӯй калони аймаки бо калон мегирам хидмат мега не ку мега сабрина меҳмон шави силкамда хонум мега ман 27 сола мега сабрина хуҷандиен шумо мега ҳама хубед номероша мепартомта баъди эфир ина номерома парто ки ҷон чи аввал Робиявам духтаро да парто хай дастгиришон мекунем сабрина зиқм кади шавҳар дорем мега шумо зебо шумо сӯзен хоҳарҷон
ман аз исфара мега Робия мара қуш кунен мараам дастгирӣ мекунем. Гап нестай Робияҷон, қушет мекунем. Ози баъд эфир ман номерума дар таи последний видеот мемонам ҷонум. Беҳрӯз ту фақат бачадор меёвӣ мега. О нагӯ и фақат ҳамин чиёш қатӣ чӣ мегӯям урам буқачавош қатӣ мекова. О худо беҳтарин мега. Чо кардӣ мамаҷон? Худоҷон чӣ ҳол дорӣ? Сабрина тахмин ту очаи ҳамакора мега. О нагӯ. Обожаю духтарои тарафҳои шуморо. Сабрина гапзанитон мада ман худама аз даст метум. Ношигрӣ шава Беҳрӯзе. Робияра намедонам ман. Не Робияра ман худам номерома метим у духтарак даха номерома бите чӣ куна қушиш мекунам. Хонаи фурӯшӣ салом мегам. Валейкум ассалом. Шоираҷон хуш омадӣ. Сози тинҷи саломатиҳо хуб? Фарзандакот соз чӣ ҳол дорӣ? Ҳо тайёр мега Зебо. Чӣ гапай мега? Ҳичи ҷонум нав эфира сар додем. Биё хуш омадӣ. Ҳами кадом духтари суғдӣ видео кунад то охири видеошо тамошо мекунам. Охи Беҳрӯзҷон мамай ҳамо тарафҳои Лелнабодам охи. Ҳами қаки сини вақт шавҳар кардагиам. Робия расилкаша парто баъд обуна шава мега. О майлаш ҳоли мепартом дар чи личка да мепартом худоҷон. Тоба кира кофтам бачадора мега. Робия биё фаберлида кор ки хоҳарҷон мега. Кулич надодид майли мега. Ина рафтам кулич додани клеш. Шоира хуби сози иншолло мега. Сабрина пай созин мега. Канал кушодид мега. Мама умед все ассалому алейкум апаҷон чӣ хеле нази сози шукрона алло соз. Худо чӣ хеле Гулнораҷон сози тинҷи саломатиҳо хуб бачаҷонат созай. Хуш омадӣ ҷоном. Робия мама теҷики салом сози фарзанду созан мега. Хуш бошӣ раҳмат созам худат сози хуби дугон. Шукронаи Аллоҳ мо соз ҷоном. Сабрин ответ надодима ку шавҳар дорин шумо мегам. Соз мешавад азизам. Хонаи фурӯши Зебунисо мешавад созам худат сози хубӣ. Тампо гапзанӣ ту дигар хел. Охи ман ай ҳамун симохи ба худо ки тампо ман ай ҳамун ҷаям ба худо. Ҳами қаки 11-12 солши бачам 11 сола шиде. Ҳомиладорӣ ма ёдам буромадай 12 сола да ҳамусу шавҳар кардагиам. Шукр соз Робия шумо созин мега мама. Мама всё имеет хуш омадид мега. Алейкум салом мама хуш омадед. Дӯстони азиз да ҳамат билет гирифтам. Биёин меҳмонӣ меҳмон мешам. Мама умед 412 ма Беҳрӯзи танҳо мега. Не канал не мега. Каналтон дар бораи чи апай Зебо мега. Неста ягон кас видеома дар каналш сообщества монад савоб мегира. Ки ҷон ҳоли ман мемонам иқабест ки хонаҳои фурӯшӣ шавҳарам иҷозат бута бари раҳмат апаҷон алҳамдулилло нас ҷанҳо хубан нағзан. Худо мавақт соз бошӣ мега. Майлаш Робия мега Сабрина мега Сабринаҷон мега ей Беҳрӯз. Ӯ арӯси кияй охи Дамирҷон ай ғамаш нате. Ку рафта лайкамонид пешакӣ раҳмат лайкамонид пешакӣ раҳмат. Сар шид силкаша оварданай. Лайк ҷамъ када мегарди а? Мама умед обуна шидам мега. Илтимос апай тахмина ҳомиладоритон сар накунед ки дилам об мешавад. Не ай киҷо хаб кура гам назан. Шоира Айза ва Тахминаҷон рафта лайкамонид мега.
гап неста ози ма эфир кардаистам рафта наметонам силката барда имо парто ай имо мерам мешам чӣ хеле мемони сообщества ман монум тапаҷон одамои камай лекин намешава ай ману толи мама ман ӯра шӯхӣ кардаистам дафшату айкиҷо метони монда мега охи ман 259 та ода айкиҷо ман шӯхиш дорум мера мамаҷон кай ҳуй шава мемонумаш охи ози не зебо нисо дакиҷо мега тоба чӣ ғам додамша пурсидамша ай мега зебо бо лайк мега мама таҷика ҳозир мешам мега гӯмаш ку зебо қин будай лайк ҷамъ кунӣ мега ина рафтам бози қам каден мега ҳо кор мерай чӣ корото сар мекунӣ берӯз ҷон хоно мемонум тасоб мегам мама таҷике силкат кани рӯи кун мега сабрин як коммент монма мега ӯ рӯз умарак да часпида будӣ бо ки да часпидӣ беҳрӯз субҳия буд кӣ буд мана конкурс шоира мега зебо робияҷон биё какрас амин чиё дар корум буд кофиёт кофи мехӯрем мама мада меҳмон шав мега хулиган мама коммент мемонум дар видеот баъд дару майлаш мега мама чӯба мега клеш ма айкиҷо донум хай апаҷон оли нав дусум мон додагием байнои ютуб да мегардем сообществаш усуистаҳо нагу ма ҳамин ранги ту ура ки прикол кардум ки мақсад чӣ мемонумат гуфтум да ура медона ки одам чина айма ҳуй шидагӣ нестай оли момаҷон спасибо ҷонум мега беҳрӯз рафта мон мега не кор ирӯз намекунам ирӯз рӯзи кор сдаваткунӣ ирӯз оддих зур ку зебо 44 мондам мега ваҳ зебо алка ҳамиқай 24 соат ба фикрам ин класс ҷамъ карда гаштай зебо охи мемри ай лайк ҷамъ кунӣ ё ма асаб надорум барои ҳаваи қин тофт мега э тампо у супия апа ҳай мега беҳрӯз дигар конкурс намекунед не мега конкурс нест пул надора ба фикрам апай зебо озир медром мега беҳрӯз булҳаваса кайҳо беҳрӯз эҳе беҳрӯз бари мардак нест ба фикрам сабрина барои ту отдельно мекунам сухан куту мега мада ягон конкурси срочно дар корай неста ибраҳим мега ман оли худам барои ҳамин ту конкурс мекунам бо маи сода фикр кардам мешава савроси машида мега не мо шӯхӣ кардем ки ҷон оли айма ту ҳам мешава худо хоҳад чӣ ба не як ту барои шумо апаҷон гап нестай мама шоира беҳрӯз азизам зебо оли ту охири моҳа лайк ҷамъ мекунӣ мегам ваҳ ин смсотон пурай ман успед накардаистам чанд рӯза эфир накардам ин карточка пиёзома бару монам ки пуст када намешава смса бихонам не апай тахминаҷон ман нахостам мега мондагӣ будам шумо да апай зебо э тахмин дидӣ ман ба отдельно конкурс мекунад мебинам ки лайкам 15 буд мега медонам мама таҷики анасиб иншоаллоҳ мега хулиган сабрин як коммент мон тоба қиндайми коммент монӣ мега сони ман ҳамая дастгирӣ мекунам мондусагиоя мега ҳоли ман мемонам мара як бад плейлист мемонида ки клешҷон ҳоли баъди чи имо дабар силкамония ёд гирифтӣ ку духтарои хушрӯ касе фаберлик да кор каданӣ бошен ҳе бигӯен ман ҳам кор кардаистам ина моҳи дига худо насибум куна падаркорам мегирем тампо ҳарчим нагу мега
ҳозир акнун ҷамъ мекунам, мега мебурому, ҳичи кид немега. Ман туро ҳичи нагуфтам, Беҳрӯзҷон. Зебо ду комментам мондум, лайка мондум, мегам. Ассалому алайкум, аштум лайк ҳамакаса назин дӯстон, мегам. Ва алайкум ассалом Зайнабҷон, хуш омадӣ, раҳмат барои лайкот. Мо соз айту пурсем, фарзандакот созан. Силкаша партои сони лайк мемонам. Зайнаб. О, духтараки Фаберлик будаин ку. О, Фаберлик даку. Ай ҳама тараф кам-кам бизнес карда истем да. Яки ютуб боли пул доданаш қин шида истай. Озираш да ай Фаберлик кам-кам раҳпули монав телефон пулиора кор кune мегум. Шоираҷон. Мада уже як айна омад мега. Мада айна не ҳамун шоколатош биёя. Мама таҷаке чи ай ношигири ҳамун қандои қавристон шава дандонам шикасту озира алламам карда истай. Ай халаделни гирифтим ҳамин шоколата хайрият ба дандони пешне ба дандони қафо газидумаш ки дандонам парид ношигири шава бе дандонам ба худо. Агар пешеш меғалтид ина шармандагӣ буд. Зебо биё Фаберлик да кор ку мега. Зебо кор намекунад. Тоба чиба ягон шиноси ман хирсандӣ мара намехоҳа. Ҳама ҳарчи меган ма қатӣ ягон кас шинос шавам мега. Ҳеҷ кас чӣ намега Беҳрӯзҷон, чиба ҳамин ту ягонта арӯс биё мо худмо ҳамин духтарои ютуб хозгорӣ мерем. Ина шоираам амиҷадай шоираҷон ҳо як шабакала гирифтем ки мерем хозгорӣ ки гум шид. Хонао хабар гирен лай қатӣ баракат ёвен мега. Зайнабҷон гап нест мега шоира. Робия Фаберлик да чӣ хел кор мекунем. Оли Робияҷон би ман номерома бинависем ҳеҷ какти гап назан дига дар бораи Фаберлик ман худам мефаҳмонумад. Робияҷон майли. Оли номерома менависем дар таи комментарият биё чӣ шав дар ҳамон WhatsApp гап мезанем. Кор мекунӣ барои хонаи худат мисол средствоҳо заказ мекунӣ, духи заказ мекунӣ, шампун, гел для душа. Оли ҳамаша мефаҳмонем. Дар унҷа бо группаи Фаберлик ҳам дорем. Духтаро ёрдамат мекунанд. Шоира биё Фаберлик да кор кун, ношигири корот охӣ мега. Зайнабҷон хуби созӣ иншоалло рафта мон лайка мега зебунисо. Дӯстонат айбҳои шумо мегунда. Мама Робия регистратсия мекунем кор кунӣ ҳамаша мефаҳмонумта мега. Мама таҷаки хаб кун, ура ман ёфтум хаб. Мурдиву шоколад гуфтӣ. Ҳо нагу ношигири шоколад шава. Охи буд намешава шоколадҳои мо чиба намедонум. Хай ҳама дар рафтум панотон ба худо худтон эҳтиёт кунем. Майли Беҳрӯзҷон хуш омадӣ. То бихи биё баъд. Беҳрӯз додарҷон чӣ хурсандӣ будааст? Мо хурсандӣ шумо дар хуше мега. Арӯз кофта истай ки Зайнаб барои ҳавай мега шумо ҳаматон мана ҳар гап мегену чӣ намекунен дастгирӣ накарда истен мега. Ҳавай дастгирӣ боша хай ягонта арӯз биёва хозгорӣ мерем охи. Дастгирӣ амиқа мешава. Не кор намекунам мега. Беҳрӯз биги ҳама арӯсо айхтай додар мега. Мама ман ҳар душда кор мекунам. Ҳам Арифлейм, ҳам Фаберлик. Ваҳ бача ман Арифлейм да кор кардам маъқул нашид. Зебоҷон раҳмат лайк мондум мега. Робия майлаш мега. Робия и худо дурӯғ мегата. Робияҷон и худои ман диди тура ба чи худаш гирифтани айда бовар накун мара гӯш кун. Оли худо насиб ҳамин каналота пеш мебарем. Хаб ку оли чанд ҳамин рӯз як 15 та духтарако хуш мешанд. Раҳмат як ту Зайнабҷон мега. Оли мерам ман мешам Нисо тоба. Сабрина айбо мани ду духтар буд. Як рӯз эфирам омад гуфт шинос шавем. Гуфтам майли 2 рӯз пас гум шуд. Барои ҳамин ихелӣ меган ман пулҳавас. Худо дар главни группаи Фаберлик ҳастӣ? Не главни да ман буромадам барои ки бовар ку телефонам часпид дига. Ман и навш даём. Нав ки шудан ку амуҷа даём ҷонам. Ҳама таҷаки раҳмат. Мама таҷаки раҳмат апа. Ҳамин якта ёбам ки хиёнат накуна бас мега.
фаҳмо Беҳрӯз мега. Зайнаб хурсандӣ я арӯс ёбен мега. Салом созен хубе намакаса. Ваалейкум ассалом Динаҷон хуш омадӣ. Сози тинҷи саломатиёт хуб. Динаҷон дар Фаберли кор намедӣ рӯи Қатимуҷоным? Аммо Тоҷикистон дам регистратсия мекунӣ, ай ҳамуҷа мерай заказота хай барои худат мегирӣ ҷонам. Агар ҳо бугӯй, агар даличкам бинавис. Беҳрӯз қар карду рафт мега. Нев қар намекуна, ози қабад меоя бо. Ман худам кулча мекунам, мерам хусгорӣ, гумша нахӯр мега. Беҳрӯз як реклама кунам, так ки домоди замонави зан кофтаистай. О, дар эфиру амира чӣ кардан дар кора, дар влогомон партофтан дар кора Беҳрӯза. Шоколад нахӯр, бисёр бор жир намеша. Мара натарсон, ба худо хаб ка. Ман ҳар саҳар дутта, бегаҳ дутта, сета мехӯрам. Сабрин тира партофта намерам, ҳамиҷаем мега хулиган. Беҳрӯз сози хубӣ мега Дина. Мама умед кани бикне мега. Мамаҷоно созен. Дина салом мега азиза. Хешомон соз раҳмат худат сози хонагиёт созан Робия биё 15 бор савоб шиства мемонам та мега. Робияҷон хайна брай бра майли. Ҳичи намегум бра. Сабринаҷон соз раҳмат худат сози ҷонам. Хай мардам мега. Шоираҷон ки ҷо мерай? Хуш омадӣ Дина мега. Ман рафтам мега. Биё баъд Шоираҷон, гап нест Беҳрӯз серёзна бикунам реклама, мада мушкил нест мега мама. Хуш бошӣ Нисоҷон. Салом хонаи фурӯшӣ мега. И хонаи фурӯшӣ рафтаистай, айза нав дидаистай. Мега раҳо бо маҳкам меша, ростай бо ҳамин ман рафта натонам чӣ мега. Раҳо нав ҳуй шидаистай, ки ҷо через Узбекистон бира билет ай Москва 11 000 бидай. Як коргармон рафтаистай через Узбекистон 11 000 вообще зур. И арифлем ку я мошенникай, одамора зораву нола мекунӣ, гумш кие марам кор кардам нафоридам, оста гирехтам. Мара ҳамин коргарои ҳамон арифлем худшон кидат кардан. Агар не ман то 6-7 000 за кас мегирифтам ай духтаро. Мамаҳо кун мега. Рустам ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту хоҳари азиз. Ва алайкум ассалом акай Рустам, хуш омаден ба канали мо. Айбари боло гузарен акаҷон. Мама биё Фаберлик да кор ки мега. Дина хешомон сози нағзи хонагиҳо созан. Дина Беҳрӯз дуо мекунем ки раҳо маҳкам нашавад, ту биёй зан гирӣ. Ҳамашам мефаҳмонам та мега. Алейкум салом Сабринаҷон. Беҳрӯз ҳавои Москва да карантин сар кардан, бо барои празднико ширгишон бишава мега. Дина раҳмат хешомон мега. Шукр соз Беҳрӯз. Беҳрӯз камнамоӣ мега. Хоб кунӣ мера мега. Фақат хоб мекунӣ, мамаҳо ҳамин хел меган, бо маҳкам шава, раҳо безе бояд. Ма то охири моҳ ҳарав мега. 12 лайк беҳтарин канал сарбаланд бошен хоҳари азиз. Ҳазор раҳмати калон акаҷон барои лайкотон. хуш омадем бо як бори дига. Дина рафта лайкамонед. Хай худоҷон мерам аку ҷонум устуҳом омадан акун. Хай майли худоҷон хуш омадӣ, биё баъд. Гап нест Нисоҷон мега хуш омадед. Дина да дигар канал ман ку мерам коммент мемонам та намебинӣ мега. Узбекистон қатъӣ нараванд бугӯ, ҳамара гардондаистанд. Чӣ хел гардондаистанд? Метарсем ки бисёр бачаҳо худшона духтар карда ба эфирода ҳастанд. Бо ягон келини наёбем. Нагу бисёршам хеле ай тампо уже маҳкам меша, раҳо баъди 20 числа Узбекистон мега. Охе бо меган ки Узбекистон ҳуй мешава ку қатъӣ чи эмомтапак чӣ кардиян ку маслиҳат кардиян. Ой астағфирулло. Зебо канали дига та намедонам Беҳрӯзҷон мега. Мама тоба бугӯ бо ҳамин хелшам наёбӣ мега.
Дина Беҳрӯзи танҳо майм мега карантин шидаистай бои ношигирӣ карантиношон шава ба худо дар корхонаи моам коронавирус ёфтиян кадом заводи дигада ҳаваям моям чӣ кардиям маса чунин режим кардиям дига мемури ай маска пӯшида гаштара пуштои гушод канда мешава ба худо ай маска пӯшидара Беҳрӯзҷон самолёт ганда қимати раҳу закрита улик шуда нашидай мегам Сабрина рафтӣ мегам ӯ канал та медонум Беҳрӯз мама ҳами дили Сабринара ёв мега ҳа фаҳмо Беҳрӯз Дина мама ба обуна шидӣ мегам маҳкам шидани роҳа фаҳмида зиқ шидам мега тоба бо кай ҳуй мешидааст Дина ҳозир бисёр даътеҷеке ҳозир обуна мешам та Нисоҷон мегам ваҳ бачаи тикток мебурӯи бо Беҳрӯз мега Дина ман ба лайкаш дар кор мега ҳо ӯ силкаи и нестай ки Динаҷон силкаи дига одамае обуна намешӣ ира дар ҳамун комментария клеша меёви лайк мемонӣ Ӯзбекистон тоҷикора гардондестай рейсора қабул намекунанд мегардонанд фаҳмо агар не оли ку коргарвона пурсим чӣ ба бачаш рафтае нарафта оли ман чӣ мекунам мепурсим ҳоли и чӣ дар сменамон бирам ё оли зангаш мезанам мепурсим ки рафтае нарафта хай ман рафтам кӯдако айхо хестан чой хӯрам майли хай Робияҷон оли менависим номерома ҳадаҳа бигӣ ба удалитшон кун айтаи комментарият майли Последний видео да мемонам амирӯз Дина ховуҷа зора намекунӣ худшон меоянд мега Нисоҷон лайкош қатъӣ медиру мега Сабрин куҷо шидӣ мега Сабрин охи як проблема дорам рӯстӣ танҳо худат медонӣ ку Тахминаҷон мега оҳо Нисоҷон обуна шидем лайкош қатъӣ ай ӯ Нисо канал надорад Дина охи ӯ канали дига одамай дар канали ман меҳмон шавен мега акаи Рустам касе нестен обуна шавен акаи Рустамда дастгиритон мекунам барои ҳамин зиқ шидам мега зиқ нашав калид доред мега ҳози акаҷон калид надорена калид додам ман намебинам ку айҷа ки калид дорен надорен рафтами Сабрина ответам надод мегам бибиоиша 16 лайк мегам салом дугонаҷон сози хуби чӣ ҳол дорӣ кӯдакот созанд шукронаи Аллоҳ ман соз бибиоишаҷон худот сози тинҷӣ саломатиҳо хубай фарзандакот созанд чӣ ҳол дорӣ хушомадӣ ҷоном ман ҳам тикток дорам лекин видео намепартом мега ҳичи обуна шавед вай Омина каналаш зур мегам Беҳрӯз мега Сабрина Беҳрӯз тахминара тампо мегӯй мега тампо мега мара ҳамиқа карда буд як рӯз прямо эфир кардам телефонта мега тарафи чап бигардон рост бигардон аку сояи мара диданӣ буд ки ман фаҳмидам ку баъд нишонаш надам баъди ҳаваи мара тампо гуфта мегарда Дина тахминара мега Беҳрӯз хутам тампое Робия ман ба худам хабар мекунам ҳоли на партоб бегоҳ шавҳар пурсам дар коммент менависам майлаш хай Робияҷон намемонам озягане канали ман тарбиявӣ аст ҳаматон меҳмон шавен коммент монин албатта дастгирӣ мекунам то охир мегам Сабринаҷон як коммент монма мега зебо акаи Рустам ҳамсинф созид мега ҳамсинфи тай акаи Рустам агар не акаи Рустам не Рустам мегум барои ки ай ман майда будайда 32 солаи ки клеш тахминаи тампо аку ту бугӯ ҳамин гапора шармандам кунед дар эфира охир 100 кило ҳай
با تمپو میشه. تو اگه جا میدانی من 100 کیلوی من 55 کیلوی شوخید کردم بهروز پگه این سویه من میبینی نصیب باشه. چی گپ داری در همیجا گفتن گیر میگه دینا تخمین خورسندی من 2 کیلو ویس پرتفتم میگه واه زور کو. السلام علیکم همسین خوبید سلامتی و اهل اویله خوبند خودتون خوبید میگه دینا دلیچکم هم نمی نویسی بخدا ای احوالی ما خبردارم نمیشه خیلی دگونه گفته گشتم اکتره کی خبرم نمیگیری ای دمیر جان خوش اومدی سیم سلام میگه وعلیکم السلام تخمینه تست نوشیگری تست شوکی دینا من بخدا گپ دارم زنگ بزن نویس مده تخمین جان همین بهروز چند ساله میگه نمیدونم کی صبرینا جان اینا شه اومد شه سلام خوبت سوزید انشالله رحمت شکر خدا خوبه میگه تو 94 کیلوی تمپو میگه نوشیگری دای که جو میدونی تو کیلو ترازو آورده ای ایزه تو سوزی میگه تخمین یک آدمی نو اومد میگه ها آدمی نو همین دمیره میگو админка саломатиё аҳли байт хубанд худатон чӣ ҳол дорен ҳичи рустамҷон соз шукронаи алло ҳама каса созан хонагиҳоам кӯдако ҳама соз ай шумо пурсем ҳоле менависим да ватсап охи навис охи чӣ ба наменависӣ ман шукр созим дига дастгирӣ камай мега чӣ хеле дастгирӣ камай бибиёшаҷон соз дамир мега азиза монди лайка мега ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз дамир ки ҷо шиди сози тинҷи саломатиёт хубай ку як бор бибурӯиҷа камнамои дига наметовӣ икара точно рафтам паноҳтон ба худо мега сабринаҷон мега сем нимкола удачи бо миём ето фақат ҳами хеле сем удачи гуфта мебурӯй бо мерай аз тарафи шумо мара хабар намегиранд ҷонум мега ҳози ман последни зодрӯзои бачата рафтам тамошо кардам ҳамара коммент мондагим чӣ хел намебинам ман худам дар эфиро чанд рӯзае набудам киҷон мазам набуд бибиёиша барои аввал эфиродам набудам намебини эфирам накардам видеоам накардам имрӯз ина кардаистам раҳмат апа шумо созен кор дай мухи мега ето фақат кор даи далерҷон хоҷаев салом салом валейкум ассалом афтанаҷон хуш омадид саломатиҳо чӣ хел фарзандако назми хонагиҳо ҳама нас зебо сабринара канали ма биёр мега номонда рафти лайка мега дина дамир мемури бинита тоза када ба биёй мега зебо рӯз мондам лайк даимо рои кадӣ мега тинҷими коро бо митизе гапо тинҷим афтнахон ҳоли имова наиста мемонам гапо ҳай навигари шумонда чизе гап ҳаво чӣ хел ҳаво назми намерад вай номаш азиза мега дамир дина мега дина бибиоиша манам видеота тамошо мекунам зодурӯзи духтарта тамошо кардам мегам оли ҷаноб ҳама нағз мега худо ҳама вақт нағз бошитон ҳамсояҷон азиза жду да коммент мега хай ҳамада бирам кӣ мега ту як соатай рафта омадаисти карона шиди дамир мега
комментҳои зодрӯз маҳкама ҳо ба номи Аллоҳ маҳкамаи ба фикрам 20 лайк буд намедонам мондам. Ман бо гуфтам ки табрик кардани будам фарзандота нашид. То ахирша видеота тамошо кардам дугонаҷон. Чӣ баи хеле мегӯй? Ҳама гудакчаҳо ятаи табрик кардан, як духтарчаи дигааш накард ку калазардакчаҳо. ҳавай комментота ҳуй карда мешава бибиоиша? Гап нест меган. Айза буда чӣ меган? Динаҷон доим бини дамир нишебай меган. Дина тоба бугу меган. Ман коммент намондам оишаҷон меган. Ҳама наст. Маҳалла тинч. Наст. Дина зодрӯзи бачакомай. Ай духтарам. Сабрин мегам. Дамир чӣ навигари? Домова туи пӯй несми мафтнахон? Раҳо маҳкам шудааст, Чӣ хеле оиша мега. Натонистам кушода тахминҷон. Неки ман то ахирша тамошо кардам бибиоиша видеота. Охи чанд рӯз шид ирада ёдам нест ки комментарияш ҳуй буд маҳкам буд комментария мондаму гуфтам мумкин яке чӣ меояд лайк мондагиомон. Ассалому алайкум апаи мафтуна. Чӣ хел шумо саломатию аҳли оила хубанд? Худатон хубед? Мафтуна кияй даиҷа? Прикол кести оиша мега. Хай мега мерид мемафтнахон? Апаи гулҳои зебо 46 лайкам монда мега. Дамирҷон рафтӣ мега. Дамирҷон рафтааст. Ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. хоҳаро, додаро, апаҳо неста апа худам ба фикрам даиҷа. Раҳмат дидам мега Дамирҷон рафтӣ. Беҳрӯзам рафт. Дутта туй ҳай. Туи кӣ? Туи лухирапаю бо якташона намедонам набошад. Туи Парвиза? Дуюмаш ёфтаме? Дутта бачам буд. Якташ 5 сола шид, якташ 12 июнда буд, якташ 10 июнда буд, 8 сола шид. Худованд умршона дроз кунад бибиоишаҷон. Силката барда имо монкиҷон зебонисо ки ман аёдам меброя. Динаҷон мега. Садриддина укош бахтовар. Набошад 3 кас будааст мафтунахон. Вай Парвиза медонам, ани Манзура холаи писараш нест, ани вая медонам. Писари вая лухирапая. Номаш Фирӯз. Бибиоишагул рафта лайка монед дар комменти ман пешакӣ раҳмат мегам. Майдача чӣ хел майдача? Калон Шисадиҳами Далел Хоҷаев ин апаи мафтуна Питер? Не Рустамҷон, ин чи блогер нестанд. Тахмин ба фикрам Дамир қаҳр кард. Удачи Айза нависту рафт. Намедонам ака Айзаҷон ина Беҳрӯзаш омад. Сабрина чӣ ба ку Дамирҷон мега. Ман медонам ки Беҳрӯз гӯш карда мешина.
биен духтаро акула тамошо мекунем. Хай дугона ман рафтам ай паи корои хона мега. Майлаш хай хуш омадӣ. Сабринаҷон Дамир дӯстдоштатми Сонӣ мега. Тахмин Беҳрӯз рашк карос мега. Ҳо нагӯ. Беҳрӯз хулиганай охи. Не гӯш не тампо. Ба худо нав дуромадам. Дар тикток коммент омад ответ дода омадам мега. Лайк ҳамонед баъд равид мега. Динаҷон киҷо шидӣ? Ту чӣ ба хаб кардӣ? Фрез кардаисти чӣ? Сабрина ответ бите жду мегам. Беҳрӯз. Ахир ай ҳамин эфиро занг меёвида? Ҳамин Сабринаям агар ҳамин дӯстдошта дошта боша аниқ мерам а ютуб честна мега. Дина рафтимӣ мега. Ҳа Беҳрӯз чӣ мегӯй мега Сабрина. Шоҳинам анча боксёр шудааст. Боксёри вай жирненький. Бачаам фарбе шудааст вай мафтунахон. Ман гуфтам ки ту худат мишоки тайёр шудӣ бачаам гӯям. Сони механда. Вообще гап намезанад қатима. Вай бача очаш ку? Привет, мама муго тамом. Якте дигар жидӣ мегӯд ки ҳамон гум мега. Сабрина Дамир дӯстдоштатай мега. Беҳрӯз бача дора чӣ кор дорӣ мега. Зебо қабулай бача ҳам дошта боша мега. худаш фарбе буд акун секин хароб мешад. Акҷо мишоки тайёр шудааст бача мафтунахон. шавҳараш чӣ кор мекунӣ мега. Сабрин нафаҳмидам ответ бите мега. Зебо шавҳар надора мега. Зебо чӣ ба дурӯғ мегӯ? И оли 18 сола шавҳарай киҷо? Сабрина оли 18 солаи. На ӯ рӯз ден раждениша қайд карда будем қати Сабрина. Надора Беҳрӯз гӯш нака. Дора тоба мега. Ҳичи шу надора дурӯғ нагӯ. Кле шӯхӣ кардаистай. Беҳрӯз. Сабрина ку гапзан ҳами ту шу дорӣ ё не? Кле шнава я бор. Сабрин через телефон қайд карда будем тахминҷон. Ҳо через телефон.
Беҳрӯз лапша наушники мега. Сабрин ответ будем дӯст дошта ё ки не мега. Гулдаста 15 лайк чӣ ба хабар намегирӣ? Гулдастаҷон салом алейкум сӯзи тинҷи саломатиёт хуб? Раҳмат ҷонум барои лайкот хуш омадӣ. Ман тира ҳар видеота мондагита мерам хабар мегирам ҷонум чӣ ба не? Значит дӯст дошта набоша Беҳрӯз дингуз задаку айҷа. Беҳрӯз хай пурсо хай худаш ҷавоб медиҳа. Не ман дӯст дошта надорам ва доштан намехоҳам мега. Беҳрӯз ин бачаш дута мега ё тоба кардамӣ. Сабрина ту бача дорӣ? Ман намедонистам не ки ина клеш гуфтаиста. Сабрин фаҳмо зинда боше набошад худо нигаҳбонатон мегам. Гулдаста ку гап зан? Калета гаранг накун брав мега. Барои он ки бачаҳо аксар булҳавасанд мегӯям. Чӣ дина эфир наёмадӣ? Гулдастаҷон ман тамоман дина да ютубда набудам. Агар мебудам медидамат меомадам. Барое ки ман дар Фаберлик группа дорем дар WhatsApp ҳаваё қатӣ чахчах карда будам. Дина тамоман на эфир кардам, на влог ҳичи накардам. Чанд рӯза кардагӣ нестам. имрӯз мекунӣ Гулдаста? Беҳуда Беҳрӯзи танҳо намондам, танҳо будам, бо танҳо мемонам мега. Агар яке ина мисол зан бигирӣ Беҳрӯзи чӣ менависӣ? Дар номи ҳамин каналта чӣ мемонӣ? Ку гап зан Беҳрӯз? Азиза мега. Сабрина фикрат хатост мега. 5 панҷа як нест мега. Ҳо мега. Хай имрӯз кардӣ ҳозир мерам колокольчикота ҷиқида мемонам мада сообщениш меоям. Ба насиб боша меом эфирит имрӯз чӣ ба не? Беҳрӯз як конкурс кун через кара 500 сум телам ба парту мега. Ман хиёлам ира клеш гуфтаистаи гапоя. Агар зан гирам ютубма уд мекунам тамом ҳама ҳушу ёдам ба занам мешавад. Ина кори беҳтарин. 20:00 эфир мекунам. 20:00 Россия қатӣ мекунӣ Гулдаста? Ҳатман медорам ҳамин рӯз насиб боша. Кори беҳтарин мекунӣ Беҳрӯзҷон. Сабрин те номерота пага мегзаронумта бе конкурс хоҳар мега. Беҳрӯз ин мега. Ин аш чиай бо ман нафаҳмидам. Не конкурс ки мегам.
гулдастаҳо мега ха гап нестай Гулдастаҷон ҳамин рӯз насиб боша меҳмонат мешавам дар эфират. Як қиссат буд. Ку ранги ҳамон пул мега. Як арӯс ёбам личка ба гап занем. Каналома уд мекунам. Лозим не барои зиқи медаром ютуб арӯс дошта бошам. Зиқ намешам. И намедром ютуб мега. Рост мегӯ Беҳрӯзҷон. Сабрин да ҳами каналам ҳаст конкурс кӯдаро бин мега. Рустам нафарони нав меҳмон шавен канали ма мега. Касе ина акаи Рустам да обуна нестен обуна шавен дастгиритон мекуна. Беҳрӯз ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. Беҳрӯз рафта кор бен мега. Беҳрӯз кор надора имрӯз клеш. Ӯ фақат қатимо чағчағ мекуна имрӯз. Беҳрӯз Беҳрӯз гуфт ки кор надорам апа гуфт. Имрӯз фақат қатитон чағчағ. Зебо имрӯз кор надорам. Кор сдават мекунам барои паго зарплата иншоаллоҳ мега. Рустам Гулдаста тиҷи зангулаш меҳмон шавен албатта то охир дастгирӣ мекунем ҳамдигарро. Гулдаста ба худо беҳад ака инсони хубай дастгирит мекунад. Бо видеота тез савоб мемонанд. Каналошон мерай дастгирит мекунанд. Обуна шав аймаву мисол аймаву Рустаму айкиш ҳичи намерава барои ҳавай. Тахмин ман иқа булбул бошам мега. Фаҳмо Беҳрӯз мега зебо. Ман як ҳафта дар эфир набудам мега. Мара бугӯ ман худмам набудам дар эфиро ки Беҳрӯз. Мазам набуд. 3 рӯз шида азиза эфир накардам. Зебо булбул нашав. Азиза мега. Тахмин маънои гапа фаҳму фақат мега. Майли азиза. Сабрина силкам дадаро дар конкурс иштирок кун мега. Гулдаста ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. Апаҷони зебо мо ҳам ақл дорем мега. Айза умарак ҷуда хоб боша. Баъд эфир кунед гуфта мешина. Дошта боши нағз мега. акнун мерам точно паноҳтон ба худо. Ту уже сеюм бора мехенаиста рафта омадаисти. Хуш омадӣ Беҳрӯз. Тахмина апаҷон силкара закрепить кун 28 канал дастгирӣ мекунам мега.
Не, киҷо мара накмара карда буди ози закрепит мекунем ози 1 минут. Ина худат багу, ман ба не мегам. умар дина эфир ба буд мегам. умар имрӯз ба фикрам дар ягон ҷо кор дора, барои ҳавай надромадаи мумкин авход павход карда истай. Ман чокарам мегам. бисёри инсонҳоро дидам дар илм зуру тавону ҳастанд, дар амал маълум не. Ҳо рост мегӯй, акай Рустам. Ани Орзуба. Беҳрӯз конкурсат лайк ҷамъ кунакай мега. Сабрина не актив мега. Эфир накарид ҳамсинф мега. Ҳама видеоҳое ки баъди видеои конкурсае мебинӣ, лайк, коммент мемонӣ. дурӯзиҳота дастгирӣ мекунам. Гап нестай. беҳтарин ҳамсинф мегам. клеш Рустам Бакриддин туда чӣ хеле ҳамсинфае ки тира апа мега ку? фаҳмо беҳрӯз мега Сабрина. 32 ба мега. Сабрин хай баромадам ман мега. Сабрин майлаш хайр мега Сабрина. коммент ба жду мега. майли рафтам дигар эфир. майли хай хуш омадӣ клеш. ку айзаҷон гап зан. марҳабо тиҷи 16 лайк мега. раҳмат ҷонам барои лайкот. қар карди рафтӣ мегам. тампоҷон хай мега. майли беҳрӯз хуш омадӣ. худоҳофиз клешҷон. марҳабо апа меҳмон шавин мода мега. ина ҳамин силкаи бологида обуна шав беҳрӯз 28 канал дора. марҳабо гулдаста тиҷи обуна шав ҳавайда 28 каналш қати дастгирид мекуна. аз гулдаста мега. сабрин қар не зиқ кадим мега.
охир чё кардам беҳрӯз мегам. Ӯ гулдастаро ай камент монира мурда будам як бор намонд. Ба устаа гирехтам мега. Не, ина гулдаста да буша чӣ ба гулдаста мара фақат дастгирӣ мекунам. Сабрин ҳичи на охирсан шидам ки половинкама ёфтам ки бо негуфтим зиқ шидам мегам. Беҳрӯз бачаи зурида дударҷон. Марҳабо дуризиҳота мегам. Киҷон гулдаста беҳрӯз мега ки ман комментарияш нависта будам мега мара ҷавоб надод оста гирехтам мега. охир булҳавас будам ку мега. Гуфтам ку мега. Мара дастгирӣ накард ҳар рӯз видео духтарша мемонд мерафтмша мега. Сабрин ҷон асал ма булҳавас не ту ба гапам кун барот ҷон медиҳам просто ту духтар қатъи шуно шудам гуфтан гапа нагирифта барои ҳамин гап назадам ба булҳавас мегам ма. охи ҳамин духтаро падвадитит мекунанда охи беҳрӯз ба ҷое ки дастгирӣ кунанд ки мисол як кас обод шава бо падвадит мекунанд. саволҳои бемаънӣ метаҳам фаҳмо беҳрӯзҷон охи ба худо мерай мисол духтарако хай баъзе шу доран охи гудак доран саволҳои бемаънӣ нате охи додарҷон. баъд баъзе одамора шуошон мехонанд комментарияҳоро гӯш мекунанд барои ҳавай баъд ай пушти як гапи мисол шӯхиҳои шумо ба зиндагии як одам вайрон мешавад. кошонаи ҳунар. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. кошонаҷон хуш омадӣ. сози тенҷи саломатиҳо хуб. нағзен созен ҳама каса иншоалло. шукронаи алло соз ҷономай ту пурсем. ай ҳама чизи ганда медидагӣ ман пиёзпускиня ба худо чишмон пури об мешавад. чӣ саволи бемаънӣ ҳамин кӯдак монд лайк мемондамша тамом кор надоримша дигар саволи бемаънӣ метон.
тахмини апаҷон шумо сӯзи назем фарзанду сӯзан шукрона алло кошонаҷон сӯз шитам амҷа гуфтам иқа хонум кунам ки пиёз пуст карда истам чишмом ита сӯхтани сӯх ки чо карди ҷонам сӯзи тенҷи пешравиҳо чӣ хелае кошонаҷон сабрина мара хонда бошӣ як фикр кардаму инсони ба комент чизе ка фикр карда бошӣ мегӯям олами суханҳо 17 лайк аз гулдаста раҳмат ҷонам барои лайкот хушомадӣ кумаш ки ман духтари ҳамаи эфир якумаш ки ман духтари ҳамаи эфир дароякам немегӯям алҳамдулиллоҳ мешавад апаҷон худо ҳамавақт соз бошӣ кушонаҷон чӣ ҳол дорӣ абеда чӣ кардаистен духтаро ку ягон чӣ гӯем ман имрӯз хонума мекунам насиб боша ҳам ҷои кори мардакам дава ҳам хӯрданашда сабрин ман тура нагуфтам эфирро медарои дигарора гуфтам мегам баъд беҳрӯз имрӯз коротун аз дават мекунӣ пага зарплата мегирӣ баъд чанд рӯз бекорӣ ако то пулат буд шидана урусо ойлика мегиранд запой мераванд тоҷикои мо бечора ойлика мегиранд пачка мекунанд хона роҳӣ мекунанд бо кора сар мекунанд ами мусулмоно да тоқа тоҷик не узбекоам сабрин ба гузашта кор надорам вале оянда бо ман бошӣ кор дорам як фикр кун жду ответ дар коммент мегӯям сабрин беҳтарин мекунӣ хусти дили мара мекунӣ бо як эфир кун якҷо шавӣ мегӯям
болора хонтам по мега ман ҳамаро хонда истам аку хай ба овоз шарт неста ами ду касе нохи да эфир ман бекора ман ира хондам беҳрӯз 2 рӯз мегардам дам гирифта ҳарчи харида мегардам бо кор сар мешава фаҳмидим ира хондам беҳрӯз овами суханҳо 18 лайк аз Гулдаста раҳмат ҷонум бёхта ғамнате ки ҷон Гулдаста хта ғамнате дугуна пулаша хурда шавад бо кор мекунад беҳрӯз сабринҳо як моҳ барои чӣ кор мекунам барои худам мекунам аку аису пас барои худаму сабринаҷон мегӯ оҳи сабринҳо аниқ ту розӣ бошӣ тамом мега асал чӣ ҳол дорӣ мега ҳичи ҷонум амҷа пиёз пӯст карда я чишмам маҳкам я ташфӯй смс хонда истам пеши оина даимам чишмам сӯхтае ки куршидам ба худ шумоам пиёз пӯст кунед ай чишмотон об мерава месӯзад чишмотон духтаро Гулдаста тиҷи меҳмон нашуд дар канали ман мега апаҷони маро тампо нагӯ беҳрӯзи танҳояк мега саломатиёт сӯза мега шукрона алло соз Гулдастаҷон ҳамира бугӯ азиза наход мара тампо номунае агар не ман беҳрӯза панда ном мемонам ҳо намегум мега не мега Гулдаста панҷ кас чӣ хел ду кас мега дигар танҳояк не беҳрӯзи сабринак мега оҳи беҳрӯз модаро дар хурдӣ озор дода бошӣ аз чашм об мерезад ай нея тоба акай хеле нагӯ ба худо ҳамин гапа ман мешнавма шунавидагӣ ҳастмо не ки и гап дурӯғай ба худое ман модарам қатӣ ранги дугонаем ба худо оишагул эҳе ина оишагул омад хуш омадӣ 19 лайк рустамҷон зиқм кардӣ ба худо акай рустам сӯзин мега оишагул моам соз хуш омадӣ ина ба хотири ту азиза эфир кардам ягонтатон ина азиза ку ай сари эфир ҳастай оишагул вақти эфир тамом мешава ба меоям оишагул ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату хоҳари азиз дувуним солай очама надидаме рустамҷон айкиҷо ёдш кардам ба худо мефорам як қучоғаш бигирам очама
хатиш бирам бо ҳар вақта барем бирам шашлик бихӯрем дар кӯчаҳо бигардем мороженахӯрӣ бирем кӯаку давракҳои 3 сол пеши ман бозоро дар чарх мезадам қатиочам ин дурӯғ нест аз азал буд мемонад падаркалону модаркалони мо мегуфтанд не охи ман очама ғам намедодум беҳру ки рустам шумо мадам додарен акаен намедонам хе акаи рустам гуфтам мегирам майдан бошен ман дар тоҷикистон дугонаам надоштум дугонаи ман очам буд баъд ҳамиҷо омадам ин ҳамин духтаракҳоро ёфтам акаи рустам созен оишагул охи ман оишагула инҷа салом буда саломат нав дидам оишагул беҳрӯз ман гуфта будам ки ҳеҷ вақт дигар ошиқӣ намекунам лекин бо нашид сабрина дар дил кушодам мега ваалайкум салом мега пурсидам ку апа боло ҷавоб надодед мега оишаҷон созмо худут чӣ хеле созу саломатиҳо хуб охи мегум ку як чишмо та об рехтаста пиёз реза карда шидам ҷа нафаҳмидам сабринаҷон мега сабрин ждат кунам ответа ё ки не мега беҳрӯз ин апаи ман эфиршон чӣ хеле надаром мега охир хоҳарҷон эфирҳои ман биё гӯш кун ман фақат эфирҳои шумода ҳастам акаи рустам қати самира сумайя будем он рӯзо фақат эфиротон қариби 1 соат зиёд будам ман дар эфиртон апаи тахмина ин як гап дурӯғай мега беҳрӯза мегӯй ман дер карами мега якним соат шид эфирма ки умар сабрина гапи ма дурӯғай мега беҳрӯз хоб будам мега қанта бизан фикр мекунам беҳрӯз мега эфир махқул шуд админка мега ман мерам эфирҳои шумо ман фақат мерам лайк мемонам гӯш мекунам қати ҳамҷа духтаро қати бо чахчах мекунам чӣ байне ман мерам фақат гӯшкунӣ лайк мемонам гулҳои зебо 21 лайк мега раҳмат ҷонам барои лайкот гулҳои зебои клеш боша дугона не пиёза гуфтам мега пиёза ичи нагӯ и пиёза ози ман авқот мекунам пиёз қати чӣ ба нахутак нест духтаро сабрин ок жду ответа дар комментам мегам сабрин подписаться кун чӣ фикр кардӣ ба навис мега кай эфир кунам мардум ҷамъ мешавад медонам ман рафтам обед шуд хай ҳамада мега майлаш беҳрӯз дурӯғ нагӯ москва дар ҳоли соат 10:06 ҳоли нав саҳар ши ҷураҷон додарҷон обед накунид немега
ҳо ман телефон дар заряд мега. Ҳа, фаҳмо. хуш омаден ҳама каса, дӯстони азиз. Ку гап занем. ман Москвада не, ман сини Екатеринбург соат 12:10 мега. ба худо ту дар ҳамуҷаи? ман тура дар Москва гуфта мегардум бо беҳрӯз. Сабрин майлаш намекунам ҷон мега. ношигрид шава беҳрӯз. беҳрӯз дар дигар ҷоба мега. итоат рафиқ занак намекунам абед мега. беҳрӯзе ба худо чӣ мешайдам? ина занам бигири мардаки савремени мешай. шӯхӣ чӣ зану зиқ намемона ба худо. беҳрӯз дар каналат меҳмон шидам. 151 обуна шидам. 38 лайк мегам. беҳрӯзҷон, акай Рустам да обуна нести ту? зебонисо мода 12:10 мегам. Сабрина не абед кунид мега. осияҷон салом лайка гирен мега. раҳмат осияҷон. сози тенҷи саломатиёт хубай, хуш омадӣ. Рустам радной мешам меҳмонозир мега. ай беҳрӯз қафо мондаи ку чӣ ба акай Рустам да обуна нести? ӯ ҳама ҷода ҳаст акай Рустам дастгирӣ мекуна. селка мон бинам ба ӯ каналам ҳастам мегам. хуш бошен ҷонам, саломат бошӣ. осияҷон пешравиҳо чӣ хабар сӯзай? зебонисо кани азизам мега. азизаҷон ку гап зан. дил ба даст овар ки ҳаҷи акбар аст. аз ҳазорон каъба як дил беҳтар аст. беҳтарин фарзандо хубанд, шукронаи аллоҳ. соз осияҷон ай ту пирсем. беҳрӯз итоат занак ҳозир мекунам абед мега. беҳрӯзе. сабрина азиза мега. хай ӯ намешноса кира. хай нагӯ ай ман ҳамин хеле аҳамият нади. асос ҳамин осияҷон соата ҷамъ кун. соата ҷамъ шава одам худаш меоя. аҳамият наде. 35 кас утшид ба дар як рӯз. дар ин ҷо касе оиладор шиданӣ аст? чӣ бало мега? ҳамин беҳрӯз зан кофтаестай ки ҷонакай Рустам. бурам абедма палучат кунам омада бо медаро мега. майлаш абед метиҳам бо бекорам бишинена. беҳтарин осияҷон ассалому алайкум. хоҳари қадрдонам, чӣ ҳол доред? акай Рустамай, шумо пирсиданӣ будам як рӯз ки баъд вақти авхот куним шид буромадам. шумо дар куҷои Тоҷикистонен? ба фикрам ки шумо дар ягон радио кор мекунед. оқай хеле чӣ бигӯям ҳамиқа гапҳо гап мезанем ку. ман хеле раги шумо гап зада намедонам. гуфтам ки точно дар ягон радио кор кардагам ё кор мекунед намедонам. ку иқа дар бораи худтон чӣ менависидем? бале абед метан. зур абедтян. осия рафта лайка монед ҳозир силка мебиёрам мега.
Якта смс навистам тахмин хон илтимос. Ман хондам ки азиза хондам авая. Ман авая гуфтаистам. Фақат дар даруни дилам хонда. Хондам, ман ҳамин рӯи карди хондам. Биёрин зебо мега. Ку Умара гап зан, куҷо шиди ту? Ҳамин шаб мурдем қати Умараи хандара азиза. Оли мерем бо дар группа ҳарсимон чақчақ мекунем. духтарои хушрӯ, ҳамакаса хуш омадем. Рустам, Беҳрӯз оиладори як не, Беҳрӯз оиладор нестай, акаи Рустам. 48 мондам мегам. Сабрина салому дуруд мегам. Ҳаминҷаям тахмина мега. Беҳрӯз, Сабринаҷон намемонад ту қатъим бошӣ. Ман хондам. Мана ҳарчи гуфти тахмин мега. мо қатъи Умара хела хандида шиштемда. Ба ай Умарак пеш ба фикрам мана бо хоб бурд. Оишагул. Админка, ман баррандаи ТВ радио дар вилояти Суғд муддати 9 сол. Охи мегум ку дар ягон ҷо чӣ будем гуфта. Баррандаи радио ТВ. Радио Тирозаю чиай? Валайкум салом акай Рустам. Рустам аруса нав ёфтам, ҳозир насиб иншоаллоҳ мегам. Админка, инро барои оиладор мешудаҳо навиштам. Фаҳмон. Беҳтарин акай Рустам. Умарак ба фикрам шаб хоб намерад. Шаб хоб намекунад Умарак. Ина ҳозир Умарак бедор. Ман шабо хоб мекунам, Умарак бедор. И Умарак намедонам кадом вақт хоб мекунад. Оишаҷон, Сабрина кӣ гуфта шиштам тоба азиза шумоед мега. Ё тоба кардаме. Навшинохтӣ? Радио дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Замон ФМ. Фаҳмо, ҳозирам кор мекунед? Эфир кадом? Ҳеч ка наёмад мега. Кай кардӣ Гулдаста? Сабрина, саломатиё, аҳли оила хубанд? Худатон хубед? Зебо. Дугона лайкамон бо Оишагулҷон мегам. Худоё. Ҳама каса хуш омадем, дӯстони азиз. Куҷо ба дугона мегам? Гулдаста тиҷиб бо каналотон обуна шавед, ман ҳам дастгирӣ хоҳам кард. Сабринҷон, як коммент мон, дилам ором гирад мегам. Фаромӯш кардем, ман хоб хестам. Фаҳмо. Осияҷон, сипосгузорам пешравӣ. Чӣ хел дар канал? Оиша канал, Осия канал дора.
гулдастаҳо шидагӣ мега. Раҳмат, хуб шумо ҳам хубед, саломат бошед мега. Ойшагул саломатиҳо хуб ми? Суст акаш мега. Раҳмат дӯстия ман актив да ту мега. Шукри Аллоҳ наз акай Рустам. Гап не зебу. Осияҷон, ин мардуми мо якдигар нофаҳманд аз пушти ҳамин. Рост ин гаптонда ман 100% тарафдорам. И ҳақиқати гапай. Гӯё ай қиссаи худшон пул метиҳанда дар ютуб. Акай Рустам, оиладор ҳастен шумо? Хулиган обуна шидам, бо ҳамаш мегам. Хулиган хай ҳамада касе абед кадиста боша иштиҳои соф и ба ма ҳам иштиҳои соф чаридана сар кардем. Дар вақти хӯрдан кино тамошо накунам, хӯрдан намефора. Эҳе, иштиҳои соф агане. Админка, бале, кор мекунам. Муддати 9 сол ҳамаи мардумро қариб омӯхтам. Роҳан таъриф кунӣ, аммо дар амал оҷиз. Фаҳмо. Ойшагул аз нав хубӣ мега. Осия нав шидӣ, пеш будӣ, бояд писат кардӣ мега. Бале, оиладор будам. Пештар аз сабаби якдигар нофаҳмӣ ҳурмати хусру хуштомадро ба ҷо наовард. Оила пароканда шид. Хай мешава олӣ. Чанд фарзанд дорем баъд? Беҳрӯз худованд одами босабра дӯст медорад. Не ин дигар каналам мега. Хулиган, занакҷон худо эҳтиёт кун, яке дертарак миём ишқам мега. Як сабр кунед мега. Ин канали навам мега Осия. Ҳама каса хуш омаден. Дӯстони азиз, занакҷон сабр мекунам барои ту чанд қайғихоӣ мега. Айзаҷон, шаҳи нав ёфтед мемега. Фаҳмо, Асия апа мешамтон мега. Беҳрӯз, авқотат хунук нашава, бира авқотта бихӯр. хоҳарҷон, як смс навистам, хонид мега. Умарак, бира дар группа бихон ба биё. Ойшагул монди лайка мега.
ها موندم میگم ای مرک برا هوا گروپا را بخون با بیو акай рустам аминҷа даин ё рафтен раҳмат ман авқот кашам абед мега беҳрӯз ҳоло ҳамдигарро надида дарди якдигарро гӯш накарда самимияти якдигарро эҳсос накарда эҳсоси ишқи сабзро дар қалб ҷойгир накарда занакро истифода набаред мегам мардуми тоҷик бад мебинам феъли якхелаша ҳамин қати як кас гап мезанӣ кункӯбаки сар мешавад фалони куҷо шид навёфтаи бо яхел бачаҳо мехоҳам ба бо қати ин гап мезанӣ мада мекини гуфтам худоё ратон бугуда чӣ ба ҳама майлаш хайклеш хуш омадӣ соҳиби як фарзанд духтар қариб 3 сола мешавад худо умрша дроз кунад биёин 28 канал мешам мега гулдаста тиҷи дар канали ман шиден мегам хулиган хай ҳамада баромадам мега майлаш беҳрӯз хуш омадӣ биё бад барои чӣ мегам опа всем салом мега ваалейкум ассалом дамирҷон хуш омадӣ админка барои чӣ ғамзада бар ин ҳастен аз ҳолати психология суханрониятон дарк кардам не чӣ ба акай рустам ман ози ҳаваи шуморо пурсидам ки ҷавоб надодӣ ман фикр кардам рафтем эфир дорум дароин мешам мега гулдаста апа чокади ту ҳама сад дига мега о шукрона гаштем амиҷа дамирҷон ҳамин каналчара камкам пеш пурда айза чукади ту мега дамир акай рустам тахмин ғам надорад ман ғам дорам мега оиша дамирҷон мега оиша соат чандаи шумода ман фикр карда шиштам амиҷа акай рустам айпага рафта документумаш супориданам дар кор ҳавая фикр дорум ки киҷо бурам чо кунам гуфта худо соз бошӣ апа мега раҳмат дамирҷон ҳамин худованд ҳамаи ҳамин ғарибора ва ҳамаи кулли мусалмонора дар паноҳаш нигаҳ бидора ҳо сабринаҷон мега э беҳрӯз бо салому алейкум гуфта биохӣ хай гуфта рафта будӣ чӣ ғам доред хоҳари азиз мега ҳичи ҳамин гаштам ҳаминҷода бекорум барои ва зиқ шидам гуфтам иқа эфир кунам оиша валло ханда мезебад мега
оиша чия худ карид мега. Дамир салому дуруд мегам. Рустам сӯзи брат мега. Обуна шавен акай Рустам да Дамир. Баъд акай Рустама мешава дастгиритон мекуна. Дастгирии якдигар бошем. Оишагун шум. Як ба тушпера, ду ба самса мега. Эҳо, як ду мехӯрен шумо. Ба фрес када мегардия, оишага? Дамирҷон саломат бошед, дӯсти гиромӣ, меҳмон шавен канали ман ба мега. Ҳо, Дамирҷон обуна шав. ғами маро худо медонаду танҳо худам мега. Рустам Сабрина чӣ ғам доред хоҳари азизу меҳрубон мега. Намефура брам мега. Рустам худо соз боши ок мега. Рустам мо номи каналта мега. Сабрина оиша якшанбе душанбе авқот мекунад мега. 18:30 мега фаҳмо. Абед бам мехӯрем дугона мега. мондагиша мешава клеш клеш мегуме умарак. ман овози хонума мекунам. Оилаи мо дар Екатеринбург. Салом апаи Тахминахон. ваалайкум ассалом. Оилаи мо дар Екатеринбург. хуш омадӣ Нисоҷон. саломатиёт хубай? ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. кор дар нести Нисо? Сабринаҷон кани мада бугӯ чӣ дард дорӣ мега. оиша фрес мега. Тахминҷон хонума дар чӣ мепазӣ? охи дар чӣ? Ман ту пазак мепазам. Мебинам чӣ мекунам. се лаганша да чӣ мемонам ятша да духовка. чӣ қадар нафаронро ба дардашон дармон шудам. ба радио омада дарди дил мекарданд. ман қисса месохтам. беҳтарин кор акай Рустам. ҳусен худо хофиз бо миомайлаш. во олиам гапу чакай меҳо хе биё шоираҷон. эфир да ҳар нам миоямадам. Дамир серкорӣ мега Сабрина. Рустам беҳтарин ба пеш брат мега. обуна шидӣ акай Рустам да Дамирҷон? оишагул Дамирҷон арӯсу домода хит накардан ба фикрам. ҳа ту дошти ман ту пазака мега. ҳо дорам. мегум ку ман майдаҳа кай барои ҳамин дусе касда ҳамин хай ду гудаки майдам қатӣ ман шумда мешава. як калонтар доштам зани ҳеварам ба падарка кардам бо иша харидам. оиша хит кадумоншон мега. бале апа мега. силката биёр киам акай Рустамам мешава. ха комментария монда бошӣ мешава ҳатман. вақте ки инсон виҷдони пок дошта бошад қалбаш амал нахоҳад шуд. рост акай Рустам. Дамирҷон қаҳр кадӣ мега Сабрина. хай ҳамат худо нигаҳбонатон мега. Самира Сумайя. салом алейкум занако. ваалайкум ассалом Тахминаҷон хуш омадӣ. сози тинҷи фарзандакот созанд ҷиянон ҳамашон созанд. Самира Сумайя Суҳайл
айза барои чӣ мега? чо кардӣ тахминаҷон? Чӣ ҳол дорӣ дар ин гармӣ? Неста ягон одами савобгир як видеома савоб мона. охи ман ҳастам ки ҷон шоираҷон ҳастаму не ки охи намедонам. Апай тахмина ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. хоҳари азиз, ман хиёлам бо ман қатъи айсар салом алейк карда истем ки аёдам буромада ки тахминара гуфтаистем. бо рафти беҳрӯз мега. Самира Сумайя алейкум салом, хуш омадӣ. Шукр хуб мега. худо ҳамавақт соз бошен духтаро. Сабринаҷон абед кардӣ мега? алейкум салом. хулиган Сабрина ку рафтам. Нороҳатат намекунам. Чақчақҳои нағз дада мега. Гулдаста ба пеш беҳтарин мега. Канали то сообщество надорам. охи медошт ба худо ба ҷону дил мемондам. Сози намакаса мега. хонаҳои фурӯшӣ дар канали ман меҳмон шавен дастгирӣ мекунам мега. тоба мега Сабрина. умара куҷо шидӣ бо? Сабрина иштиёи абед гурехт мега. Самира Сумайя раҳмат, мо созем, худат сози хубӣ? ин хел бошад ман ҳам рафтам мега. ки ҷо мерай қабес мерем ози 2 соат шава? Рустами Бакриддин гап нест мега шоира. ман ҳаминҷа ба гӯш карда корама мекунам мега. ҳа майлаш хай. динам ҳаминҷа буд бирафтай нест. нахта камнамо шид эфирои ман дига наёмадаистай. Сабрина чӣ ғам дорид мега акай Рустам? апай тахминаҷон имрӯз оддихем? ҳо имрӯз хона даём. то рӯзи панҷшанбера насиб имрӯз корай ба фикрам. оли имрӯз бригадирмон занг зада мега. маҳфӣ акаҷон мега. оддих шумо имрӯз мега. Сабрина нарав бест ту гап задан гир мега. влог монтаж дорум мега. о нагӯ ҳамин монтаж кинира. рустам имконияти суҳбат бошад хоҳарҷонам марҳамат мега. то со пишиданша меистам. ҳа фаҳмо. меҳмон Рустам Бакриддин меҳмон шидам мега. ки хонаҳои фурӯшӣ чи тасилката биёри на акай Рустам сообществат мемона. бекор боша агар. Самира Сумайя саломатиҳо аҳли оила хубанд, фарзандо хубанд? хулиган Сабрина қар не просто чахчах кардан гир гӯш мекунам. маҷон гӯёдба гап немега. беҳрӯзе абеда чӣ овардан? беҳрӯз ку гап зан. хонаҳои фурӯши силка каналу монен савоб кунам мега. шукр хуб раҳмат акаҷон.
дамирҷон гуфтам қар кардӣ мега. беҳрӯзҷон мегам. инами видеома савоб монен мардам мегам. ё тобита хомеҷа қабахдами эфира сартия. обед як порс ош, як порс шӯрбо бо як порс салат, 2 кусок хлеб бо як чизи дигаҳай номаша намедонам. Компотай чӣ? савоби ма ами қабандай ки бовар кунем намедонам ай кадомшамонам намони хафа мешаванд. ду бори мондум бо меган навбат наметиҳанд ки дигарорам раса. пеш тоба кардам дига мисол блогерое ки хела пешрафтагӣ ҳастанд ку тахминан ҳаваёт ҳамашон ба пул мемонанд. ина мисол нилуфарай арзанда ки ҳавай бепул намемонад. қандтона бизанем ба худо ҳозира шумо ҳамаро дастгирӣ мекунем. ҳамаи ҳамина хӯрдем беҳрӯз мега. самирасамай савоби шумо да оҷрат бестм мегӯй. картошка қатӣ гӯшбирён кадагӣ мега. хонаҳо мега. сабрина ду таша ҳозир бо якташа бегоҳ мехӯрам мерам хона. чува ба ман ҷавоб наметин қаҳримӣ ба ман мегам. ҳо бепул намемонанд. ҳо охи авая мегӯм. насиб боша ҳаматона фақат савоб шиства мемонам. ҷон ответ додам ку мегам. фаҳмо меган хонаи фурӯшӣ ман савоб мондам бинен меган. ман гуфтам ай ҳамин маъни бечораи бесум сум пурсиданд мега. ба худо тоба хонаҳои фурӯшӣ баъд ина хеле мисол соатҳо ҷамъ шидагӣ ҳастанд айта. акай рустам раҳмати калон мегам. ба худо акай рустам беҳад инсони хубай. ҳамин як ками чикняга комментария мони даравда мемонад савоб шиства. худо баракатш тияки. тампо ҳама хеле гуфтанд гир ҳазор шавӣ дига каналҳои мардумравиро кам мекунӣ.
1000 шавм не соатом ҷамъ шава хулиган. Саломат бошед мегам. Саломат бошед. Айзаё ки умарак рафтӣ на шумо группа? Ҳо айма ҷамъшидагия монетизатсияам гирёна пул беҳад кам кор мекуна. Дилут мемона. Фаҳмо. Ту эфир намекардиам пешшоира? Ман 3 сол мешавад дар ютубам ҳамаро уже дидам чӣ хелам мегам. Беҳрӯз ҳами ту ина мегӯй 3 солам дар ютубам, неки одамот на чишидиян ку? Ина Беҳрӯзи танҳот хай 1000 гузаштаги ай ба фикрма уш 151та. Вақте ки инсон дили соф дошта бошад, ғараз надошта бошад, ҳама вақт дастгирӣ мекунад. Ҳо рост мегӯ ака. Шоира то конкурс набоша каналот намеоя мега. Фаҳмо. Беҳрӯз каналтон пул кор кунак шидагӣ хай мега. Не, ман омадам мегам. Не, ман эфир пеш мекардам дар дига каналам, дар иш накардам мега. Фаҳмо. Ту бо канали дигаам дорӣ? Сабрина, канали ман меҳмон шавен, баъзе ғамҳо аз дил меравад. Хулиган, ман 2 канал доштам, фурӯхтам. Усол бо хулиган Беҳрӯза истифода мекунам. 1700 дорад, Беҳрӯзи танҳо 150. Беҳрӯз конкурс кун мера мегам. Сабринаҷон, не мада лозим не пули ютуб, барои зиқӣ медаром ютуб. Гулдаста ҳамиҷа дамӣ мега. Гулдаста бираф. Фурӯхтам у каналма мега. Хасос. Канали мара оли 1 сол нашида, неки ҳама соатоша 1 моҳ да ҷамъ кардам. Ба худо? Раҳша мара ҳе бугӯ, Самираҷон? Ё рафт мемега. Эво, ман да канал доштам мегам. Шумо намегиред, ман мегирам да мегам. Магазин меремам баъд ки айза. Майлаш Сабринаҷон мегам. Самира Сумайя Зурку беҳтарин дар 1 моҳ молодец мега. Вай ман ба обуна шидааст мега. Сабринаҷон апай клеш шумо конкурси ки ба куҷо ба лайк монум мега. Лайкамон гум.
Самирас моя влогой зур мекна гапзаниш ман да интерес не ман дуим тамошош мекна ма ҳама вақт тамошо мекунам айза ани омина ба мега Самирас моя хонахари чӣ шид мега хонаҳо ма 5 моҳ да 800 соат доштам як моҳи дигар просмотрам 2000 шидан соат 200 медод як моҳ да уже соатон пур шид силкаша биёрид мегам раҳмат хонаҳо мерем деги манту мехарем манба гап нестай як хелотон чӣ ба дар болоҳои видеотон дурӯғ менависен просмотр шава гуфта лишна ман ягон бор нанавистам кору бор 21 лайк мондам ба лолазоре мега ҳазор раҳмат хуш омадӣ ака ҳолиам кофтаистам хона ба дилмо намёвем пеши мо биё хонахарӣ тахминаҷон Самира хубед рафтам монед мегам Сумайя салом ба лолазоре мега Айза ҷон қатима чӣ ба гап намезанӣ хонаи фурӯшӣ зур агане Сумайя Самира ай ман 4 моҳ да ҷамшид соатон мега салом ба одамои нав мега Рустам Самира Сумайя ба мо ҳам кӯмак кунед пур шавад соатҳои ман 1000 соат мондай мега гап засудям ку мега Сабрина як рӯз видеоро дидам мега самбақа бачаша хурд 18 тамурдам ҳичи нашид тамом шид видео тоба не ам хеле дурӯғҳоро ба худо хандам мегирам барои просмотр шидам хеле менависанд Самира Сумайя сарсима нашен оли миёй хонаи бадилтам соатҳои ютуб админ ба дӯст шудам ба лолазоре охир шумо ба ин канал то мада обуна набудем ки ба чанд канал то ман обуна шуда будам дар эфиротон ку Сумайя салом ба лолазоре мега ҷон дар кадом шаҳрен мега Гулдаста ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз Самира Сумайя аз ютуб чанд бор сум гирифтай мега соат мада 7 одам намераса 3000 шав мега ҳамин чи последний видеом дар чӣ монем ма ба фикрам ин дар шудагӣ нестаму урусӣ қатӣ навистагием ку ҳавай дар шудагим иш да ба фикрам намедонам шидам нашидам як линча канал дорум мега о мама умед соатша ай киҷо мебинен мега соатша ҳоли ман туда дар чӣ мепартом ватсап да насиб боша оли чӣ мекунам нишонат метиҳам аввал як программаи запис экрана скачат кунам баъд мепартомад ҳамин рӯз Гулнора оли мепартом насиб боша айзаҷон мега тахмина як дастгирӣ ку мега касе ина Гулдастада обуна нест ай дӯстони азиз обуна шавен ба 28 каналаш обуна мешава ина ки соатҳои ютуб 9 километр ина аввал Гулдастада обуна шавен ба 28 каналаш обунатон мешава ина эҷада бо мама теҷек мама умед всё аста ҳаваям дастгирӣ кунен духтаро да ман монед лайка мега гулҳои зебо инҳоям шумо мемега админка мондум коммент ба лолазоре навиштам майлаш хай гап неста оли обуна мешам Гулдаста мега ҷон беҳрӯз мега
ба ҳама барори кору орзу ҳазор раҳмати калон. Акай Рустам омаден дастгирӣ карден. Хуш омаден. Дар кадом шаҳри ҷон мега Самира балолазор сӯзи ака канали шумо ҳамияи савоб монумта мега. Мора савоб шиства монен обуна мешам мега. Ман шудам ку обуна Гулдаста мега. Гулдаста зебо шумо видео надорем мега. Ӯ канал надора Гулдаста. Лайк монда мега. Ман дар шаҳри Мазор мега. Админка дар Дастагул обуна шидам. Бугӯш ба як линча канал бишава 3000 шавум камент мондумша мега. Ҳозе мегумаш. Акай Рустам охи просмотр баланд шавад соати хуб метия. Ман эфир мекардам ба эфирҳои YouTube соат медод. Шумоя чӣ хел кӯмак кунам, фақат савоб метавонам када. Шаҳри Мазор ҳаст мега. И кадом шаҳр Мазор мега? Ман дига савоб металбам мега. Самира ҳо бумон мега. Кани гӯен ман творческий студия дидам время просмотр часы. Просмотр аку кадомиша и мега. Ҳамон время соат табиохина время часы ира не ӯ дига ҳай. Ҳоли бема WhatsApp да мепартомад видео карда. Акай Рустам ин шаҳр дунёи охирати мову шумо аст мега. Калид надорум мега. Ҳозина рафтам. Самира Сумайя даъмо лаваки савоб шиза канали ман аммо мега. Хонао мемонам мега. 9 чақа пас мегзарӣ мега. Гулдастаҷон 9 километр туда обуна шида комментария монда ҳавая мега ба дигари каналош мада обуна шава. Бира обуна шава хоҳарҷон. Обуна шидай туда Гулдаста 9 километр обунат шидагиай. Сабрина ин тавр нагӯ хоҳари азиз, дунё гузарон аст, охират беохир аст мега. Акай Лолазор мада бисёр дастгирӣ кадай раҳмат акаҷон мега. Зебо видео парто мега. Гулдаста апаҷон мада шавен меҳмон. Рустам Самира хубед лайк амони пешакӣ раҳмат мега. Самира саломат бошен мега. Самира Сумайя раҳмат ҷон мега. Маро аз и дунё не аз он дунё обод кунад мега. ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. касе мисол обуна нестен ина бародарора чӣ кунен дастгирӣ кунен дастгиритон мекунад духтаро. Беҳрӯз рафтен мега.
мали шапаҷон мега гулдаста шидум мега. беҳрӯз алло мега. дар комменти ман убна не лайкаш дар кор мега. кадоми ма дар коммент монад ба 5 канал мешамш мега. апай гулдаста меҳмон шидем шуморам низ меҳмон шавед як сообществам нам мемонден апаҷон мега. тахмина зур одам меоя ма эфир куна хар намея. охи гулдастаҷон намедонам ҷонам ай ту ай ҳазор гузаштага чӣ хел одамо намеоя. беҳрӯз даги ҷое мега. ман 259 та одам дорам хоҳарҷон ай куҷо одамом кам марха ҳамиш дамшигар барое ки ман сабшеношна успед намекунам хондан дами 10 кас меша ба зур мехонам. чота нахӯтак наметобам мега нахӯтак дига эфиро ба мегарда намеоя эфирои мавозиро. шаб эфири биби оиша ба будан мега. ҳо овози апаша нав кардагиай. куҷо рафти умарак мега. умарак дар группа смайликои ханда роӣ каду бугашта омад. умарак фақат эфир намекунен мегӯ ина эфира мекунам худат нести а. апаҷон морам саоб монед охи апаҷоне мега. кира мегӯ ки ҷону нисоҷон мара нагӯ ки ман надорам. личени карсуда будан худшона ҳамон ба камнамо гуфтану мега. намедонам лекин эфиро дагаштааст. ина ҳама бо убна шидам мега зебо. оишагул ман гӯш карда корома шидам мега. кори беҳтарин. биё ки ҷон бибиоиша мада ёрдам ки хонума кунем мардумон. ҳавай смайликое ки роӣ мекунем ку дар группа умарак ҳаваё мешидам ба худо меовардам ва мидидам мемурдем ай хандара. бо чанд хай ҳамао ҷамъ мекардам. гулдаста мега ҳама кидат карданд. чӣ ба гулдастаҷон? шутон аз кор омадан умарак мега ку лайкамонед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. қариб роҳ ба мега. ҳоли иқабат бо группа мерам. группа да 200 чандта сообщение аст. се группа дорам ҳаваёдам агарам ҷавоб дидам бо. салом рустами баҳриддин.
Хуршед Саидов салом апао мега. Ва алайкум ассалом. Хуршед Саидов хуш омадӣ. Смайликои бедандонатона гум кун мега. Ҳо авая мегум. Хуш омаден амакаса дӯстони азиз. Гулдаста пешравиҳо чӣ хелай? 10,000 шидӣ? Хулиган Беҳрӯз омад ина. Мо дар Екатеринбург саломатиҳо аҳли оила хубанд? Худатон хубед хоҳарҷонам, камнамоин меҳмон намешен мегӯям. Акай соат ютуб шидӣ? Ман коммент добавит кардам ба канало мегӯям. Дилам чӣ хеле мешавад ҳамун бедандон ба мегӯям. Ха ман гуфтам ку чӣ ба бедандонае гуфта умарак? Беҳрӯз мега. Нисо ман каналотона намедонам ку Рустем Бакриддин мо нағз раҳмат мега. Майлаш бид мекунам хонумае нағз мебинам ҳамиқа мега. Ман мекунам мози ҳамаша реза карда мондам. Ҳози савзи майтёрка мегзаронаму сар мекунам насиб боша. Ҳо айза мега куҷо рафтӣ Беҳрӯз? Гулдаста мама саоб мондум мегам. Апаҷону акаҷону биёин ку меҳмон шавед мегам. Апаҷони Гулдаста ташаккури зиёд. Хулиган айза ҳеҷ ҷо ҳамиҷа ман просто ответ надодӣ хаб шиштам изо кашидам дубора наистам. Акай Рустам имрӯз эфир намекунӣ имрӯзу? Ёрдам баравами мега ҳо биё Нисоҷон амиҷа хидм ба худо намефурам я хидм тоқа. Барои ҳавай дер мекунам. Ба ҳамин гапат ҷавоб додам ку мега ёр. Духтаро имрӯз чандум числай? Ана силкаи канал меҳмон шавен мега. Сабрин ман одам бар ин пурсидам ки дар кадом шаҳрӣ? 100 одам гирехтанд мега. Не одамо ба фикрам намегирезанд ё мегирехтагишам ҳаста Гулдаста не ки чиай? ютубам тоза кардаиста. Як рӯз да айдахта зиёд рава тоза кардаиста ютуб. Қоидаи нав бировардагиай. Хонуми ту пага мепазад мега. Не ман эфир даштам агиҷо мепазад. Оли мо ба соат 11 азиза. Ман барои ужин мекунам вая. Хонум мега. Хорум мега. Сабрина ҳа мега. Улан уде. Улан удера медони Беҳрӯз? Дар ки ҷоя? Ҳанам унҷа дай. Пага ойликоша мегирам мераваи айза. Мега эфир мекунам насиби нишон мега. Бегаӣ боша мерем насиб боша. Майлаш хай ҳамада зарядам кам мега. Беҳрӯзҷон ҳамин рӯз 10 бор гуфти хайр гуфта. Мара кофта мебиёд мега.
ага ойликаша гирад ман ба пул мегзаронад мега гилдаста 13 мегам. идаф конкретно хай заряд 30 монд то бегу намебарад мегам. бегу худам эфир мекунам биёен ба ҳама каса мега гап нестай оилаи мо дар Екатеринбург пазирам худованд аз шумо розӣ бошад. мурад зарядаш мега тақсим мекунам ман бугон мега чира тақсим мекунем ойшагул хонума ҳа пула мегӯй маам ҳастам 3 дугонаем ку арс мо тақсим мекунем насиб боша беҳрӯзҷон 1000 сум парто не ойшагул мо тақсим намекунем чӣ ба бугӯ мо сабрина ба худша я мантупазак хара манам равам эфир ба мега ҳо биё сабрин барои ту мекунам мега оли мебинем да беҳрӯз ба ин меравай пушти экран гӯш кардау чӣ карда мешнабин да ба ягон духтар қатӣ гап зада шарманда нашай бо дугона мо ба ними шаб мешавад бисёри ман намоз ба мехезам мерам хезам мерам фаҳмо ҳо ман фаҳмидам ҷавоб додам ку то эфир буд мешавад ки ба худо савзии хонумаи ман буд мешавад бегоҳ эфир мекунам шоми панду насиҳат дар бораи падару модар ҳазорам ойшагул дар 300 сум ману айзада 350 сумӣ меғалта духовкадаам мешавад хонума пухта азизам ман ҳозир насиб бошад 4 зувола мекунам 3 таша дар мантупазак мепазам 1 таша дар духовка кастумчаи 2000 ба пул ҳайҳо ҳамира гуфтани будам ҳозир рост мегӯй азиза як капилка кунохӣ барои мантупазак оҳи азиза хай ҷон коммент мон гап мезанем ё ки занг зан мега ё дагиҷо номер чия карда бошам эркача кам мегирад ми
Эркачаи шуш аэропорт ба кор мекунад. Эркача худаш кассир. Пул ҳаю бояд ай қиссаи Хуҷаин хӯранда мега. Кори беҳтарин. Мазорда номер тияк карӣ мега. Охир Беҳрӯз забин чӣ навистааст? Мега ки ё ки зан гуфтааста ки ина азиза хай ҷон камент мон гап мезанем. Бо ё ки занг зан мега дидӣ? Беҳрӯз охир гапи тахмин ба гуфтам номертияк накардим ку мега. WhatsApp имо ҳаст мега. Ваҳ, номер омад мега. О. Ина номер ҷон скриншот кун гир мега. Манам гирам мехулиган мега. Оиша не барои Сабрина ҳай мега. Не мегирам манам. Чӣ кам медорам? Сабрина мега. Чӣ кам медорам ай Сабрина? Биги уд кунам мега. Агар ҳа гир гуфтӣ ку Беҳрӯз мемурдӣ мега. Пушти парда ба шиштими дугон мега. Не Сабринҷон намегум, ман фақат тура дӯстак дальше мега. Ҳа мега. Хулигани бабнек як рӯз қатъи манам чахчах кардид ку просто номам дига буд мега. Фақат худамон мондим мега. Хай биен духтаро группа барем ага не. Группа даиқа гап занем, гап дорум ашмуда. Ҳама каса хуш омаден. Ба худо ҳамин рӯз агар ҳамин Сабрина шинос намешуд, ку қатъим имрӯз ман уд каданӣ будам. Каналома тақдир ҳамин эфир овард. Диди тақдир эфирои ман чӣ хел зур буда Беҳрӯз.
ана сири Беҳрӯз буромад мега ва хулиган мега. умарак аҷина шу дошти шӯхӣ кардам просто мега. манам шӯхӣ дорам Беҳрӯз пешравӣ мегам. мо шу надорим мега. ту дорӣ Сабрина шу? ман намедонам неки. одамои шудор ба кор надорам, просто шӯхӣ мекунам, гап мезанам мега. Сабринаҷон, занак гирифти номерома? занак гирифти номероша? маем шавҳари ту ҷон мега. оҳи Беҳрӯзе, Беҳрӯзҷон. канали ман имрӯз канали ошиқӣ шид ку бояд ҳамхелӣ менавистам. креслода шиштам зиқ мондам. миёнон дар кард ба худо. Беҳрӯзи ҷон, чандсолаед мега? Сабринҷон, ман 20 сола мега. медонӣ ё не? мебинитонми ҷудо шудасан. 2 моҳ ба тӯба кардам мега. ӯ арӯсаки набуд ки? ойшагул ҳавай духтарак арӯсаки навай ки? ҷудо шуда боша агане чӣ мековада чиҳо? ин ҳофизаҳою баррандаҳо ку ҳаме барои як чӣ ҳаме шу мекунану бо ҷиддо мешаванд. вора намедонӣ? ман айби худам ки Беҳрӯза чандсола гуфта пурсидам мега. ҳа имрӯз дидам мега. Сабрина ку чӣ гуфтанӣ? Пушаймон шидай аз пурсиданат мега. имрӯз 14 14 боша агар 15 16 заказон меоям. 16 документа бояд бурам чандшанбе бошам. не Беҳрӯз ҷон мега. ҳа нав тӯй шуда буд ку мега. фаҳмо ман навшинидам. имрӯз 14 душанбе 15 шанбе чоршанбе 16 будасан. номерома биги ҷон нависма да ватсап мега.
چی به نمیگه ایزا میکشد اوی من تو با صبر کن گفته بودم کو میگم آخر گپ زده صبر میکنیم جان میگه اوه خدا اولیم افی رفتیست کو میگه نگو 3 ساعت شید بعد خیلی گپ میزنی میگه بهروز توی شده است تای دودر میگه اول حالی باید از امتحانی ما گذرید بعد نمر میگیرم میگه اول حالی باید ایره خوندم بهروز ماما قریب عروس نوز کداس حاضر میگه عروس نوز کنه значит روزی بهروز دودر میگه او امتحان چند روز باشد میگه خدای خودم اون بسته افیر بزوکم کن استاد ساعت بسیارتر میتن آخه زریعتم بود شده استای او میدونید در فابرلیک 100 و چند تا сообщение ба در گروپای блогеро 100 و چند تا сообщение شده ҳавайдам хондандам гӯш кардандам ҷавоб додандам ҳоли зарятон мебра айзаро розӣ кардан осон не беҳрӯз мегам айзаҷон дар комменту эфиро бале қин даличка осон дилёфтан ҷон мега айза биё имтиҳонош накун акӯ тезтар тӯй шавад мега эҳе ман ҳамаша ачиска мекунам қудум мега охи ҳавайёра гӯш кунам ку чӣ гуфтаистанд мисол барои ягон чӣ боша хай гӯш нокарда удалит накунам яке силка меёрам видео монда бошанд ҳама хеле маҳматиҷике қалинга азиза ба беҳрӯз зураш мерасида бошад мега айзаҷон чӣ дани охи шери нарай мега
лекин қалинги мо калоная тахминҷо мегӯяд: «Ҳо, нагӯ, нагӯ. Майли худоҷон тела да келинут бутум ки те гуфта гирья кардест. Майлаш хай, хушомадӣ мамаҷон. Келин мағам нате, хука телефона бисёр нате, саломатӣ кӯдак да зарар дорад телефон». Гап гапи қалин нест, азизахон мегӯям. Айсари арӯз тиллои танга бирез ки муҳаббат набошад чо мекунӣ хушбахтира мегӯям. Худо духтари ман беҳичи ҷонум. Чизе айдил бурори да вақташ гуфта будам, Аллоҳ духтарча ҳичи талаб намекунад. Ҳо, нагӯ. Хай майлаш, қадра донӣ бас аст. Айзахон қалинги усмон чо мениш Аллоҳ бахтя бугуҷоно мега. Эҳе. Да вақташ мада ҳичи наовардан иқа молҳои чорум сорт. Шукри Аллоҳ ҳозир ҳамаш шидест майда майда. О, рост мегӯй, гап дар чизу чӣ нестай. Мегум брам нафурдест иҷа чақ айрои миллион рафтест. Нагӯ, нагӯ. Беҳрӯза зарядаш 30% буд, намедонам як соата дар эфира ӯ 30% ӯ аҳ буд намешавад. 10 бор хайрихиш карда рафта бо омад. Мамаҷон, ман шӯхӣ кардам, чизи дунё бахт намешавад, медонам, мегам. Ман ба тели Беҳрӯз заряд додам, мегам. Балои азиза.
Гулдаstaҷон, хуш омадӣ. охир аз муҳаббати ман тел заряд гирифта мегӯ. О, нагӯ. Ман 3 сол пеш бо як духтари исфарагӣ шинос шудам. Мегуфт то Дахуҷанд хона нахарӣ, ман намегирам та. Ман зада гуфтам да Россия мегирам. Гуфт не ба шавҳар кард. Баъд аз 2 моҳ ҷиддо шуд. Ҳозир соҳиби як духтар. Бевашидагӣ мегӯ.